Салому алайкум, домулло. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ, бале. Иншолло, ки хуб ҳастен, тинҷ ҳастен, домуллоҷон. Нами Абдурозика қатъи баронаи гнидора усубон нами мора бугӯ, инқилоб кая, инқилоб кая, мора мо чико кунем? Ина шербачои Кулоб нафар тайёрем, ина мо шербачои Кулоб. Ягон чиз, итари чизо, итари чизо даму дар кунед, мо ҳеҷ каса намезанем. Гӯш кунара, бобо домулло, бес гап занед, бес як дақиқа. Милисҳои Тоҷикистон, милисҳои Кулоб, зилм айдис, зилм бикашен айдис, ки валлоҳ нақад Кулоб яки амнияти, бачаҳои амният, бачаҳои милисҳои Кулоб, бачаҳои шашум, бачаҳои прокуратура даст нами ай зилм бикашен, яки нақали саҳрои Кулоб нақали яки взрыв метавон. Ба худо қасам, ина ҳастам, ҳама тайёрӣ дидистем. Чикор кунем, оҷиҷон? Фаҳмидан дига, милисҳо фаҳмидан. Милисҳои Кулоб бас кунанд, ки валлоҳ ки чикора сар мекунем. Ҳамин шавоку ина пишти калатон нақали як удар мезанед, дига намехезӣ. Шумо дурбинка дорен, шумо электрошок дорен. Гап табзнат, фаҳмидаистем. Мо да ягон хел силоҳ, мо да ягон чиз лозим нест, нишон натиҳед тари чизо дар барнома мо да. Не, мо чикор кунем, домулло? Домулло, та интиқоб. Бародар, суҳбат ки, нишон натӣ ягон чиза, нишон натӣ. Мо да муҳим нест, ту да чӣ дорӣ, нишон натӣ. Инқилоб, инқилоб, мо чикор кунем, мардум? То кай мехезем, гап мезанем? Ки бедор шава мардум, бояд ба силоҳ набра, мардум бояд ба садо буброя. Мардуми беномус, мардуми беномус, бихезем. Свет мон бите, ё бите свет, ё бра дафча. Мардуми беномус, бихез, номуса пас сар кунем, ба номус шем, бихезен, мардум, аз бара ало бихезен. Охи, то чанд қара хеле хомӯш мешем? То чанд қара мо хап намқали местем? То чанд қара моро мекушанд? То чанд қара моро ғалом мекунанд? То чанд қара иш мехеза, як кун, як гни дақиқ чиркакай мехеза, мора мехеза, милиса як чиркакай, формоша мебини, охи, чип чиркай мехеза, мора гап мезана, мо хап мекунем. Бале, бале, иншоаллоҳ ки баъд ҳамин масъалаи Помира фаҳмиде, бародарҷон. Кӯшиш кунед, дар барномаҳои ман хушунат гап назанед. Ман барномаи ман ҷангӣ нест, барномаи ман ба силоҳ, ба каламегирӣ, тари чизора барномаи ман да нае. Ягон бачаҳакои калагир лав задаги, ҳамуно қати гап занед. Яъне ман, Муҳаммад Иқбол, калагир нест, Муҳаммад Иқбол ба силоҳ ягон кор намекунад, Муҳаммад Иқбол фақат ба гап қатӣ. Муҳаммад Иқбол мефаҳмона, Муҳаммад Иқбол як кор мекунад, ки мардум бе ҷанг, бе ҷанҷол, ватани орому тинҷ мона ором накунем. Раҳмонов бояд ҳамита бо садо бигемеш, ки истеъфо бира, даф ша, лаънат кардаи Аллоҳ. Анами ай ҳадаф, ғайра ин дига ягон фикре надорем барои масъалаи. Бале, дар масъалаи мардуми Помир як чизам мегӯм, ки мардуми Помир, бародаро, ки вақте ки 2000 чанд ҷанг гузашт, хеле хомӯш наистем, бихезем, видеообращение кунед. На, ма дар клубу ман намедонам, ки Помир чӣ гап. Видеообращение кунед, партияи ин бародарода. Агар ки ҳами Эмомалӣ, ки ҳами Эмомалӣ, агар на беси ман гап занам, Эмомалӣ хес, ки ба либоси толибон ин бародарои Помира, мардуми Помира кас шаҳид кард, агар ки нами мо ба либоси низомӣ, ба либоси милисагиш, плесагиш медроен, ҳами хича намхали ответ метиҳем. Салому алайкум, намха гап дорем.